Ассалому алейкум, бардор азиз. Рӯзи ҳамагитон бохайр бошад. Масъалаи кепка қати аввалаш бахшиш. Масъала кантар амирӯз кепка монадем. Муиса канта безая. Ба ин хотир кепка мемонам. Ноҳурматӣ кантар мешавад. Но ба ин ҳисоб бахшиш пурсесантон. Хоб, бардор азиз, ниё кунед. Ин як бардармон Акай Насибулло. Акай Насибулло, ай кадом шаҳр заказ кардед шумо? Ай Нижний Новгород. Акай Насибулло заказ кардед. S23 Ultra. Ин телефончаи хеле дака худо хаалос. Телефончата мегирем мекушем. Телефончаи S23 Ultra-ра я камон масад ният карда буд ки ин телефонро ман мегирам гуфта. Ина худо хоҳад имрӯз ба ин ниятш мерасад. Мо раҳмат кардем ки Акай Насибулло моро интихоб кардем ва мо сабаб шидестем ки шуби Акай Насибулло соҳиби хел телефон шавад. Ина худо хоҳад Акай Насибулло телефончата кушодем. Ина хоб да комплектасияи телефон чи ай? Да комплектасияи телефон иҷа бошад кабел шай. Чиқар десен кабели S23 Ultra да кабели ҳам Type-C дуғустарони Type-C мешавад. И документасияи телефон худаш, и масъалаи телефон худаш бошад, ин хел телефон мешавад бардори азиз. Ина додар телефон қабл я бор. Хоб, ина пленкаш я тараф мемонем, иноша анака телефонро хича мегирем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Хоб, ина телефончаи S23 Ultra Sweety Green. Ва масъалаи нархи телефон бошад, нархиш дар магазин мо 12 ба 512 гигабайташ. Ини хеле ина так куҷо шид? Ина беспроводной повербанк заряд меёдаги будаст. Ина ниё кунед. Ин хел повербанк мечаспад, беспроводной заряд метеҳида. Мақсад ина мондабарҳо ҷалка заряд гирифтасай. Видасе ина ниё кунед. Я бор бигиримаш, што шумо вид нашавад. Ина уже заряд гирифтасай. S23 Ultra беспроводной заряд мегирад. Максейф дорад ки што ки беспроводной заряд мошад ба қапад. Ва ина телефон хича бошад настройка карда метем. Россия. Телефон поли настройка мекунем. Акай Насибулло чхали пленка гуфти бизан дар руш? Матви ё ки глянсови? Мадан аздам ахлад. Ай, наушан Акай Насибулло мат глянсовиш мезанам, чтобы ки чётко хоравад, хоб? Хоб, и бардар доз гап нест, гата глянсови мезанам, хоб бардар азиз, и глянсови чи ай? Телефони глянсови, мисол пленка глянсовиш мезанам, чтобы ки телефон экранаш аввалиное инонда сиклон намешаванд ба ҳамин ҳисоб. Ва ин авози бошад ида я пленкаи дигаш мезанем и дальше настроя карда мебарем равонуш мекунем. Ина телефончаи ки гирон кардам ва ина телефон гирон. Камера ниё кунем, камераша тест мекунем. Ниё кунем 0.6 аёнеш камера ниё кунем. Ина ниё ки чиқе пеш меравад. Камераша десен. Ина сад карат пеш меравад ва фронтальни камераша ина метавонед ки фронтальни камераша бинед. ин фронтальни камераи ҳамин телефон худчай камераи телефон бошад фронтальниш 32 мегапиксел ва камераи ақибии телефон бошад камераш 200 мегапиксел. 200 мегапиксел камераи ақибии ҳамин телефон. чиқар десен телефон да дари об кор мекунад свободна. ира ки тест кардан дар кор нест, худаш тест кардан мегирад Акай Насибулло ва иҷа бошад S23 23-24 бошад. я ручкачаи стилус дорад хичон дар ин хичон ва бемалол қади стилус ҳамин телефон худаш кор кардан мегирад экранаш десен. ва ин стилус бошад ба худаш бо чанд фишкаҳои дига дорад. метавонед ки фишкаҳои стилуса хай ба ёд бигиред иншоалло. ҳамаша дар ҳамин телефон худаш мефаҳмонад иншоалло. бемалол тамошо карданатон мумкин ай. ва касоне ки агар харидорӣ кардан мехоҳанд, агар Samsung ёки iPhone кадом намуди моделҳои телефон харидорӣ кардан мехоҳанд, бемалол ҳамин рақамҳои экраномдагида муроҷиат мекунанд. магазини iPhone ҳамавақт дар хизмати шумо ва подаркаҳорам кам мондагиай. уже агар подаркаҳои нав заправка мекунед Акай Насибулло шумо нам ки подарка мегирем. Акай Насибулло тамошо дорӣ? хоб
я подарка барои Акай Насибулло мегирем. Ҳар як одаме ки магазин мо телефон мегирад, албатта подаркам дода мешавад. Подарка Акай Насибулло буромад якта наушники, якта мошинкаи универсални. Не, мошинкаи универсални буромад. Я када худо хоҳад якта мошинкаи универсални равон мекунем. Ин хе мошинкаи универсални. Ина мошинка светиш бошад. Ин свети буромадаги якада кабутш буромад. Равған, насадка ҳама чӣ дорад ва мошинка универсални ҳам барои риш гирифтан, ҳам барои мӯшта гирифтан чотка ибадай. Касое ки мисол Акай Насибулло да ягон гуфти гапо ниятҳои нек дошта бошен, дар комментария нависен. Худо хоҳад шумо ба мехарири рӯзо бирасед. Худтон эҳтиёт кунед. Саломат бошен то видеои дигар. Гап нест Акай Насибулло. Стати. Охир шаб бире. Дӯстони азиз, ҳамин чорум вахеди метрои Бутырская мебуроед. Ва баъд ин чорум вақт омадан ҳамин китоб мехӯрен. Ростаки торговый центр Зелёния намеҷада. Ва тарафи торговый центр Зелёний раҳкӣ мешен. ҳамин вақт дохили торговый центр мешен. Ва дохили кишен ростаки магазини Реалфон.